салому алейкум дӯстони азиз, мухлисони ҳамешагии шабакаҳои иҷтимоӣ. Мо имрӯз бо Диловар, салом Диловар, бо Диловар вобаста ба як мавзӯи хеле мубрам мехоҳем суҳбат кунем. Азбаски ки шумо дар соҳаи шабакаҳои иҷтимоӣ, кор бо шабакаҳои иҷтимоӣ собиқаи тӯлонӣ доред ва чандин сол инҷониб дар ин соҳа кор мекунед, мо вобаста ба мавзӯи талабандагӣ кардан, яъне хайр пурсидан тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ мехоҳем бо шумо суҳбат карда бошем. Ва бояд як чиро гӯем, тамошобинони азиз, вақте мо ба Диловар занг задем ва гуфтем ки вобаста ба ҳамин мавзӯъ мо суҳбат мекунем ва хостем ба студия даъват кунем ё дар фазои кушод, гуфтанд ки мариз ҳастанд ва мо ҳоло дар студияи Дифилм қарор дорем. Ва мо чаро аз як муҳтавои хубе ба муҳтавои талабандагӣ гузаштем? Яъне ба андешаи шумо чаро имрӯз мо ин гуна инқадар гурӯҳҳои зиёде ба талабандагӣ машғул ҳастанд? Намедонам, меранд масалан хайр мепурсанд, видео мекунанд ва ба мардум пешниҳод менамоянд. Ва аз ҳама аҷибашон аст ки хеле тамошобини зиёд ҳам доранд вобаста ба ин мавзӯъ. Бале, дуруд ба шумо. Уриди ютуб мешавед, фақат ҳамин чиз аст, ё озмун аст, яъне конкурс, ё ки ҳамин аст, фалониро хайр кардем, фалонӣ. Акнун дар бобати онҳо мо гап намезанем, яъне ки онҳое ки ниёз доранд. Агар ки гирем, дар ҳақиқат Тоҷикистон хело ниёзманд зиёд дорад, хело ҳастанд. Ва тариқи видео ки ин қадар хуб нишон метиҳанд, бисёриро бедор мекунанд. Дар як чизаш ман норозӣ ҳастам, албатта ин фикри ман аст. Метавонанд тамошобинҳо қабул накунанд, рад кунанд. Чандинашро тамошо кардем, аммо мераванд барои кӯмак кардан барои чиз бениҳоят пастшон мезананд. Монам дар ҳамин соҳа ҳастем, ҳазорҳо занг мезананд. Вақте ки вай барои мо занг зад, рози дил кард, дарди дилашро гуфт, гирья кард, мо набояд инро ошкор кунем, ӯ барои мо амонат аст. Ва инҳо ворид мешаванд, бисёришо дидем ки ҳамин қадар гирья кардид, гирьяи шуморо мо дида омадем, ё ки ҳамин қадар зора кардид, ё ҳамин қадар вайро паст мезананд ва ҳатто дағалтар фаҳмонем таги пой мекунанд. Баъд сухан бед пеш аз оне ки оғоз кунем, як қисса нақл мекунем, шояд мардум дарктар кунанд. Як мард май менӯшид, тӯли 40 сол майнӯш буд. Шаб аз шабҳо хоб дид ва тавба кард, худо ҳидояташ кард, аз ин роҳ баҳс кард ва хост ки рӯ ба ин самт биёрад. Азбас ки ҳеҷ чизро намедонист, рафт назди домулло, гуфт домулло, ман баҳс кардам ва мехоҳам ки инсони хуб шавам ва ин оно кунам. Домулло гуфт хуб, чаро на, биё, гуфт ҳар рӯз амин сафи пеш ман оҳиста меомӯзам ино. Дигар ин домуллоро худо дод, чи дар масҷид, чи дар маърака, ҳар куҷое ки бошад мехезонд, мегуфт ки ана фалонӣ 40 сол арақхӯр буд, ана имрӯз омада, ана дар тӯйҳо, маъракаҳо. Бечора бисёр хиҷолат мешуд. Гуфт агар ки ин тавр бошад, ман куллан шармандатар шудам. Буромада гурехта меравад аз ин саб. Яъне як маҳалла медонист, бо ин аввал тамоми диёр фаҳмед. Масҷид ҳамо, яъне ки инҳо вақте ки ворид мешаванд назди онҳо, бояд ҳамин чизро пинҳон доранд. Бояд ҳамин тавр, на ҳатто бибинед ки дини як сӯиста фарҳанги мо иҷозат намедиҳад ки нисбати як бемор, нисбати як мариз, нисбати як нафаре ки ниёзманд аст, бояд он гуна суҳбат кунем ки ӯ эҳсос накунад ҳаминашро. Хуб, дар мавриди фарҳанг гуфтед, лекин имрӯз қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон инро танзим мекунад. Масалан фарз кардем, ман ҳам чандин маротиба мушоҳида кардам, дар баъзан видеоҳо мо мебинем ки мегӯянд ки бубинед ин қадар ин маъюб ҳаст, ин бемор ҳаст, масалан инвалид ҳаст. ҳатто дар ҳамон аблошкаҳои ҳамон видеоҳояшон мерисанд ки ба инвалид хоҳари маъюби, яъне дар ҳамон кодексе ки масалан таҳия шудааст ва кодекси этикии журналистика аст, этикаи журналистика аст, ин онро талаб мекунад ки мо бояд маъюбонро маъюб нагӯем. Мо бояд онҳоро ё шахсони имконияташонро маҳдуд гӯем, ё ин ки гӯем ки шахсоне ки дар самти ташаккул ёфтан муаммо доранд. Яъне мутаассифона мо ин гуна, ин яъне аз нуқтаи назари қонун, лекин аз нуқтаи назари шахсоне ки маъюб ҳастанд, ин хеле сахт мерасад. Яъне онҳо ҳамеша мехоҳанд ки дар зимнаи шахсони солим бошанд. Вақте мо мегӯем ки ин шахс маъюб аст, аллакай як маротибаи дигар мешиканад, рӯҳе ки дошт боз мешиканад. ва ин дар мавриди вайрон кардани қоидаҳои этикии журналистӣ буд. охир мебахшед, як бор ворид шавед, куҷо касе хоҳад ҳозир мекунад, ҳамин телефон ба даст мегирад, телефон чӣ қадар сифати хуб дорад, меравад хонаи фалоне омадем, ана ниёз дару тиреза, ҳама ҷош нишон метиҳанд, ро маҷбур мекунад, гирья мекунад, гап зан, талом ин гуна он гуна. Намедонам, мо
вақте ки бештар хайр кардаем, нигоҳ кунед ки як чанд сола пештар набуд. Интернет буд, замоне буд, аммо бениҳоят кам буд. А вақте ки мардум дид интер соҳиби ҳар чӣ шуда мешавад, тамбалоро ҳам мо бедор кардаем. яъне шумо дар назар доред ки имрӯз дар байни шахсоне ки эҳтиёҷманд ҳастанд хеле нафаронеро мо пайдо карда метавонем ки онҳо қувва доранд, нерӯ доранд ки кор кунанд, зиндагиро пеш баранд. тамоми чиз баъдан ҳолатҳо нафаро мебиёнд, гап мезананд, худо шоҳид аст, ман шарм медорам. ҳамон нигоҳ кунед, ману шумо бегона нестем. ту чандин сол дар тоҷикистон чӣ қадар ҷудоиҳо ҳаст. ҳозир аз шавҳараш ҷудо мешавад, мерад ду кӯдак, ман аз шавҳарам ҷудо шудам, дар кӯча монда шудам, ман ниёзманд ҳастам. ҳазорҳо ҳаст. ҳамин ману шуморам чанд сол ҳамин дар ҳамин шаҳри хуҷанд ки омадем иҷора менишастем. бале, иҷора менишастем. тӯли чандин солҳо 20 сол, 25 сол мо ҳам иҷора иштем, ҳамо меҳнат кардем, кор кардем. ман медонам ки имрӯз ин суханҳо сахтшон мерасад, лекин аз бузург мегӯем ки имрӯз суханони ман туро дард кунад, фардо суханони ман туро мард кунад. диловар, дар аз дигар нуқтаи назар гирем, ман ҳам ниёзманд ҳастам, ман ҳам ба чизе бояд расам, шумо ҳам ба чизе бояд расед, шумо ҳам ниёзманд ҳастед. лекин мутаассифона дар мавриди он ки ҳоло гуфтед ки ҳама имрӯз гӯё талабанда шудааст, воқеан агар ки гӯем ки масалан фарз кардем як нафари маъюб ҳаст, наметавонад, яъне иқтидори корӣ надорад, қувваи корӣ надорад, он ниёзманд аст, ба ӯ кӯмак кунед мешавад. аввал ин ки худо нигоҳшон дорад, мо гуноҳи онҳоро нагирем. онҳо кори хуб мекунанд, шояд бештари корҳо аз нодонӣ мешавад ё намедонанд, чун гуфтем ки баъдан чизҳое ҳаст ки пешниҳод кардан надонанд. онҳо лекин мақсади хайр доранд, мақсади хуб доранд, худо нигоҳшон дорад. аммо минбаъд ки агар мабодо ин наворо тамошо кунанд ё баъдан мешавад ки ирсолшон мекунанд, ҳамон баён кардана дуруст баён кунанд, навобаста касе набошад, ниёзманд аст касе набошад, ӯ як шаъну шарафи худашро дорад. намешавад ки ӯро дигар пас зани ту гиреву нола карди, зора карди, ман пеши ту омадам, агар серкор будам, ба зур вақт омадам, дар дохили чӣ қадар туро интихоб кардам. суханон зиёд ҳастанд ки яъне ки ӯро паст мезананд, баъд кӯмакаш мекунанд. ан ҳамин чиз расонидан ҳамин хел бояд расонем ки лоақал вай эҳсос накунад ҳамин чизашро. яъне мо бояд пеш аз он ки кӯмак мекунем ба шарафи ба нанги ӯ таъсир нагузорем. мо бояд эҳтиром кунем, эҳтироми обрӯи ӯро дошта бошем. бояд хуб, ман дар ин маврид, дар ҳамин замина ман мехоҳам як суол карда бошам ки доир ба оне ки ҳоло масалан дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле ҳамин чиз паҳн шуд ва ҳатто баҳсҳоям зиёд шуд. мо фаҳмидем, албатта мо надорем, факт надорем, лекин фаҳмидем, аз шабакаҳои иҷтимоӣ хондем ки он гурӯҳҳое ки бо хайр машғул ҳастанд, онҳо 35% пули ба даст меовардаашонро худашон мегиранд барои хароҷоташон, барои маошашон ва боқимондаи он 70-65%-ашро ба ниёзманд медиҳанд. то чӣ андоза ин хайр дуруст аст ба андеши шумо? рости ман инашале ки нашунидам, намедонам, аммо як чиз мегӯям ки хайр бисёр нозук аст ва атрофи хайр бисёр уламоҳо ҳатто фатво ҳам додагиянд. гарчанде ки мегӯянд ки бояд ин дастат хайр кунад, дасти чап набинад, аммо баъдан мегӯянд вақте пинҳон шуд, бояд ошкор кард то чашми дигароро боз кунӣ, то барои дигаро дарс шавад. хайрам бисёр нозук аст ки доимо устод мегуфт ки кӯзара гирифтӣ, барои об рафтӣ, оба гирифтӣ, яъне хайр кардӣ, оба гирифтӣ. акнун муҳимтараш ки ҳамон оба ба манзилат метавонӣ овардан, яъне ҳамон хайри ту дигар боло меравад ё на. баъдан нозукиҳош агар омӯзанд, шояд аз як ҷиҳат хубтар шавад. ёкунед ки ҳар боре ки хайр мекунад сабук мешавад. инсони аниқ аст, дақиқ аст ки вақте хайр мекунад инсон сабук мешавад. ҳам мазҳакаи мо имрӯз фаҳч аст дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам ҳамин хайру саховати мо ҳам ки масалан бояд дар масъалаи касбият бояд таҳрир кунем. бисёр шабакаҳое ки дорем ки бовар кунед ҷош мебиёяд, бояд ин инсонҳоро пул дода тамошо кунанд, аммо тамошобинаш каме. худо шоҳида, даҳҳо медонам, бисёр дилам месӯзад чун меҳнат мекунанд, дар ҳақиқат бисёр чизҳои хуб доранд, аммо тамошо ин будагӣ гап аст. ин атробу як мавзӯи кулли дигар аст. аммо ҳар касе ки хайр мекунад бояд чун шикорчӣ бошад. вақте шикор баромадӣ бояд нишон гирӣ, оцел мегӯям, бояд нишон гирӣ. ин бо дигартар аст. як қисса ёдам омад, чӣ гуна дар ҷопон ин шудааст.
як миллиардери бисёр бузург буд, бениҳоят пулай зиёд буд. одамони деҳаи худашро, ҳамон афрод ҳамаи хонаашро вайрон кард, ба ҷояш чикор кард, як хел хона пӯшид ва ҳар моҳ барои ҳар хонавода $500 медод. идрор пулӣ. бале, яъне ки хондедина ё не? ман дар куҷои хона будам, дар ёдам аст куҷо. бибинед ки бо мурури замон чикор мекунанд, маст мешаванд, беморӣ мешавад, чун мардум меҳнат мекард, захмат мекашид, дигар тамбал мешавад, чӣ қадар беморӣ мешавад, баъдан сар мешавад ки чаро хонаи ман якум, хонаи ту дуюм, чаро мара сеюм доранд, чаро ман дар байн. ин дар одамизод аст. ва вақте дар идомаи ҳамин суҳбат, вақте ӯ миллиардер аст ку, баъд ҷамъ мекунад, тамоми олимонро ҷамъ мекунад, мегӯяд ки як маротиба омӯзе, чаро ин гуна то ҳамин яъне ободу зебо кардани ҳамин маҳаллаи ман касе ин гуна шикоят надошт, касе ин гуна бемор набуд. вақте олимон месанҷанд, мебароянд ва меомӯзанд ва мегӯянд ки иҷтимоъшиносо ҳастанд, масалан олимон мегӯянд ки бояд инсон меҳнат кунад, яъне пули бедарди миён, пули ҳаррӯзаи бемеҳнат меомада ҳатман инсонро тамбал мекунад ва вақте ки тамбал кард кор намекунад ку, ба дигар муаммоҳо сар мешавад. вақте инсон банд нест бо фикре, бо коре, ҳатман ӯ ягон коре мекунад, кори ношоя. масалан мо хурдсолҳоя бачаҳое мегӯем ки бачата банд кун, ягон корро банд кун, дарсҳои иловагӣ бамон, ягон кор кун ки бачаат банд шавад. мазмунаш чӣ? ба роҳи хато наравад. яъне мазмун ҳамин ки ҳамин қисса ҳамин гуна хотима меёбад ки миллиардер мегӯяд, агар ман фикр мекардам, агар ман фикри оқилона мекардам, аз байни фарзандҳои инҳоро гирифта баъд мехонондам, аз байни ҳамин деҳа гениҳоя мегӯям ки беҳтаринҳо барам интихоб мекардам, имтиҳон карда дар бузургтарин донишгоҳҳои ҷаҳон мехонондам ва ҳамин шахсиятҳои ин деҳаро дигар мекардам тафаккураша. ва воқеан ин қиссаи хеле камтар аз мавзӯи мо дуртар аст, лекин ҷо дорад, имрӯз ҷо дорад. мутаассифона чуноне ки дар оғози ҳамин суҳбатам шумо гуфтед, имрӯз ҳама гӯё масалан ниёзманд шудааст, хона надорад, ниёзманд аст. масалан фарз кардем иҷора мешинад, ниёзманд аст. ҳамин ин имоми аъзам вақте ки хона медароянд, худо раҳмат кунад, ё фаромӯш кардам, худо бахшатам, ё имоми аъзам ё мавлона, вақте ки хона медароянд, баъд зан мегӯяд ки мардак дар хона чизе нест, тааҷҷуб мекунад, чизе? мегӯяд дубора, бегӯ чизе нест, мегӯяд худоро шукр мекунад ки хонаи ман акнун ба хонаи расулуллоҳ монанд шуд. мардум агар қиссаҳои бузургоро хонанд, шояд аз ин чиз камтар дигар таскин ёбанд. парвардигор ҳеҷ касро ба қадри нотавоноияш имтиҳон намекунад. қиссаи ҳазрати мусоро ҳам як кирмак кур аст дар таги нари замин, як мурча меёрад барои қурбоқӣ, яъне ки ризқдиҳанда парвардигор аст, набояд ғаму ғусса хӯред. як байди ҳам дар ҳамин маврид ҳаст ки мегӯяд ки ғами рӯзӣ махӯр ки пеш аз пистон, ғами рӯзӣ махӯр бедил ки пеш аз. як байти дигар он аст ки мегӯяд ки ризқи ҳаррӯза мерасад аз ҳақ, ғами беҳуда мехӯрад ахмақ. яъне мавзӯъ ҳам он аст ки мо масалан воқеан имрӯз аз ҳисоби он ки мо бесабр шудаем, яъне сабри мо кам шудааст, мо хеле зиёд шикоят мекунем мутаассифона. ва агар ман фикр мекунам, албатта мо шояд ки ҳоло шахсоне ки ниёзманд ҳастанд, шахсоне ки нисбати онҳо видео шудаасту дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузоштанд, шояд нисбати онҳо мо баҳои хуб надода истода бошем, шояд мо ҳоло дар ҷои онҳо нестем, шояд масалан мо нодуруст баҳо дода истода бошем, лекин як чи он аст ки он нафарҳои интихоб мекунанд, бояд ҳамин масъаларо эътибор диҳанд. яъне ҳама ниёзманд нест. чун мавзӯи мо не ки куллан ҳамин буд, мо камтар васитар рафтем, яъне нафарое ки бо пули мардум мекунанд, на он нафарое ки мисол аз пули худашон хайр мекунанд, куллан дигар аст, яъне ки нафаре ки куллан худаш хайр мекунад. ин дигар мавзӯъ аст. нафаре ки бо пули мардум дарим вайро куфта медарон, ҳамин гуна гап мезананд. васан аҷиб медонед чи аст? як ман дар вақти ҳамин видеоҳоро тамошо кардам, барои он ки раҳми мардумро бедор кунанд, худашон ҳам ончунон ба ҳолат медароянд ки мо ҳамихе омадем, вақти занг задед, вай кардед, апаҷон
یعنی یک حالتی رو پیشنهاد میکنند که گویا دنیا تاریک شده باشد. گفتی شما که معاش گیرن اگر گناهشون نگیریم من باری اول شنیدم خیلی البته بعد در این نقش باید که اولاد داره هم باید. خیلی گمان میکنم. به یک سوال آخرین این است دلوار که با اندیشه شما همین گونه شبکه‌های اجتماعی زیاد شدن شبکه‌های اجتماعی با ایمیج دولت و دولتداری تاثیر میکنه یا نه؟ بله من مفصل نمیفهمم. همچون ملت که ما رو تمام دنیا میبیند در شبکه‌های اجتماعی تاثیر میکنه. ما رو چگونه بهم میدن در خارج؟ شاید تماشا نکنند لیکن تاثیر بزرگ دارد. امروز دیگه شاید نیم ساعت وقت گیرد به خاطر که هر یک نقطه به نقطه فهمانیدن لیکن تاثیر دارد. مثلا شما اگر یادتون باشه چند ویدیو ما دیدیم که حتی گفتند که با من آدم باور نکنید این به فلانی خیر میکنم گفت و پولها رو گرفته بود اشکار کردن ولی شرمندگی بود. شرمنده. همین هر چی که حاضر گفتیم خدا شاهد است. 2 سال پیش همش رو همین روز رو دینسته گفته بودیم. گپ شنیده بودیم. همش رو گفته بودیم که همین چیزا بیاید این کنید و هر موضوعی که از ما گفته بودیم مردم آگاه کرده بودیم. و همین نفرایی که در شبکه‌های اجتماعی هستند چرا یگان کس همین نگاه کنی برای جلب توریسم ما حاضر نمیتوانم که فیلم رو پرتون نمیتونم که لایحه تاجیکان همینجا از مونتاژ داریم ببینید که چقدر عرق پخش کرده است گرم و قریب 7 لایحه‌ای که زندگی مردم تغییر میدهد. 7 لایحه اودیو کتاب و فیلم هایی که هست 7 لایحه دارم هر روز کاربازشون میکنم. من برای تعریف نمیگم و این برای امروز هم نمیگم کی چی میگوید من حالا که سوایم گرفتم فقط کاری ما به خاطر فردا است. به خاطر فردا این نتیجه خوب میتید این یقین میدونیم. نمیتوانم رام که طبیعت های تاجیکستان چقدر کوهستان و منظره ها و چیزهای داریم همین چیزها رو برنامه کنن. چقدر گیاه های کوهی داریم. بلوگرای ما فقط یفتن همین لاتا و لاتریه و ماشین ساعت فویست. بسیار من ناراضی هستم. راست دیگر بسیار از اینها ناراضی هستم که دور نمیروند. اگر ما رو میشنون خواهش میکردم که لااقل یک 2 بلاگ رو به همین سمت آورد. ما اگر کار نمی داشتیم ما حتی فرصت هم گاه استوریا میکنیم در همون شبکه‌مون یگون منظره رو ثبت میکنیم باور نمیکنن مردم میگه من میگم در تاجیکستان خیلی جادو رات مثال نفرای میدونن نغز میدونن اطرافی چی میگه یا بعضن لب بحر میریم یا این طرف اون طرف و نداریم بیچاره مردم بینن 4 طرف ولایت روان چقدر طبیعت چقدر چیزا هست. خب مردم بیند میبیاد ما اریال ریش کردن پیش از اومدنش میزند ببینه چی داریم. فقط همین موسیقی ما دیگه 2-3 بنا رو نشون دادیم درباره مدنیت ما درباره میوه های ما که چقدر از درباره از همه مهمترش که 100 چقدر زیاد عمره داریم آدمایی که و بیهوده عمرش دراز نمیشود. انسانی که هوای تازه از انسانی که چیزهای طبیعی میخورد همه اون خارج بینی از 60-70 دیگه اون طرف نیست. اما ما نمیدونیم چند صد تا وای داریم نفرایی که از 100 بالا هستن از 100 ساله بالا این برای اونها جواب است. دیگر من یعنی شما امروز با بلوگرها با نفرانی که در سمت میدیا فعالیت خود رو ادامه میدن پیشنهاد میکنید که بیشتر برای معرفی ملت خویش برای معرفی تاجیکستان عزیز باید سهم گذارند کار کنند. این طرف کار میکنه این طرف هم کم کار کنند. نمیشود همه طرفه کند انسان. درباره همین خیلی گفتیم توی معرکه یگون دیدید که همین آش نهار چگونه آش بردن همین بیگونه میبیند یک کیفیت رسم اوینی تاجیکی این آش و بیا آش میدیان معرکه و این گونه معرکه ها داریم تیتر نویسن روسی انا روان این طرف و یک خوجاندم یک رسم زیبا داره گویان خیلی دامود میبرن میبینی کیف میکنی یا این طرف یا با دسته کرنه نوازان با چاینا که پیوله خیلی بازی میکنن انسان کیف میکند این چیزا رو میبینه. شما چند غایت چند ایده برای بلوگر رو دادید علاقه خیلی کنن همین چیزا رو امروز دیگه چند بار گفته بودیم اما فقط بلوگری ما انتظار میشه کجا یک چیز است که کنونیم فقط گرفتن با کار آسان‌تر با کار آسان عادت کردن. بله خیلی بدی قدر وای نکنیم از زور بخشش اگر با نفس کسی رسیده باشیم. به هر حال دلوار تماشابینان عزیز مقصد ما پس دادن شان و شرف کسی نبود. مقصد ما تنقید و مذمت کردن گروه یا اینکه یگان تیم نبود. تنها مقصد ما آن است که ما میخواهیم که یکم
миллати тоҷикро дар байни миллатони дунё ҳамчун як миллати баору баномусу соҳиби фарҳангу тамаддун муаррифӣ кунем, на миллати гадову миллати ниёзманд. ва дуввум, мо бояд ин давлату ин миллата, ин сарзамини обода бояд ба тамоми дунё бо тамоми бузургиҳояшу зебоиҳояш муаррифӣ кунем. ва севум, ҳар коре ки мекунем, яъне ҳамон кори ҳатто хайре мекунем дар доираи инсонӣ, дар доираи чаҳорчӯбаи этикаи журналистӣ ва этикаи инсонӣ омода карда бошем. Диловар, ташаккур барои суҳбати ҷолиб. Бароятон сипос мегӯем. бахшиш мепурсам ки ростӣ пеш аз омадан табам 38 буд. бароям шояд ягон чиз гуфта бошам. Ба ҳар ҳол ман ягон чиз нест, ба ҳар ҳол бисёр як суҳбати хубе шуд ки ман фикр мекунам инҷо ҳам ҳамон гурӯҳҳое ки бо ҳамин корҳо машғул ҳастанд ва ҳам нафарҳое ки хайр мекунанд аз ҳамин видео, аз ҳамин навор барои худ чизи лозимаи худро мегиранд. боқӣ сарбаланд бошед. хайр.